20 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ даромадгоҳи деҳоти Панҷоб ва роҳи мунфаршгардидаро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд, ки роҳ дар ин масир 12,175 километрро дар бар гирифта шаҳраки Москва, деҳаҳои сайроби деҳоти Панҷоб ва сомониёни деҳоти ба номи Саидқул Турдиевро бо ҳам мепайвандад. роҳи мошингард асосан солҳои 80-уми асри гузашта бунёд ёфта, бо мурури замон масофаи зикргардида таъмирталаб ва ҳаракати нақлиёти боркашу мусофиркаш мушкил гардида буд. корҳои сохтмонӣ дар роҳ аз аввалҳои моҳи апрели соли равон аз тарафи соҳибкорони ватанӣ, сокинони маҳал ва бо ҷалби аҳолӣ оғоз гардида ба маблағи умумии 21 миллиону 675 ҳазор сомонӣ корҳои навсозӣ ба анҷом расонда шуд. паҳноии роҳ 6 метр ва ғафсии он ба андозаи 10 сантиметр мунфарш гардидааст. ин иқдоми ибратомӯзи сокинони ноҳияи Ҳамадонӣ ба беҳдошти вазъи роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллӣ мусоидати амиқ карда, боиси рафтуомади бемонеаи нақлиёти мусофиркашу борбар гардид. сокинону соҳибкорони боҳиммати ноҳия бо пайравӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири истиқболи сазовори ҷашни умумимиллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободониро вусъат медиҳанд. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ сол ба сол, моҳ ба моҳ, рӯз ба рӯз роҳҳо хубтару хубтар шида истодааст. мо сокинон ва ронандагон аз он хушҳолем, ки чунин роҳҳои замонавӣ сохта ба мо доданд. баъди ифтитоҳи иншоот роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳиммати сокинон барои ободонии якгӯшаи сарзамин баҳои баланд доданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди роҳи мазкурро аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ шоистаи таҳсин хонда, амалӣ намудани иқдомҳои созандагиро нишонаи баланди муҳаббату садоқати сокинон ба миллату давлат номиданд. раҳмати калон, ин кори савоб, ин кори хайр. ҳам худатон меравед, ҳам як меҳмон касе ки бияд, ин ободӣ оста оста бад мешавад, бо дигарон меяд, дигар мешавад як ноҳияи пешрафта.